рӯз бахайр дӯстонам. дар бадан дарё баҳрҳои тоҷикистон як намуди ҷондор пайдо шуд, як намуди моҳӣ пайдо шуд. ӯ дар асл набуд дар тоҷикистон. пас суол чунин шуд, тадқиқотчиён бисёр тадқиқот гузаронданд ва хостанд фаҳманд ки ҳамин намуди моҳӣ ё ҳамин намуди ҷондор ё ҳамин чиз набуд. аз куҷо пайдо шуд? Кӣ овард? Чӣ гуна? ба шумо низ суол аст. ман ҳатман пас аз як ҳафта дар комментария ҷавоби дурустро менависам, аммо як маълумоти бисёр ҷолиб аст, як маълумоти иловагӣ шояд дар зиндагӣ барои шумо зарур бошад. ба ин хотир аз шумо пурсидани будам ки чизе ки дар тоҷикистон набуд, ҳамон намуди ҷондор ё моҳӣ, пас дар ин дарёҳо, дар ин баҳрҳо аз куҷо пайдо шуд? Кӣ овард? марамат, вазифаи хонагӣ. ва ҳар касе ки дуруст ҷавоб дод, ҳатман дар комментарияш хоҳам навист ки дуруст аст гуфта. пас аз як ҳафта ҷавоби дурустро мукаммал хоҳем гуфт. такрор мекунам, намуди ҷондоре ки набуд дар тоҷикистон нест, ё моҳӣ ё чизи дигар, аммо дар баҳрҳо, дар дарёҳо пайдо шуд. аз куҷо? Кӣ ворид кард? Чӣ гуна? қонуни табиат дӯстон. марамат.